салом алайкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Бисёри бародаро ба фигурни потолок ё ки простой потолок гипса кардан қати мепурсиданд. ина бародаро нимшавжи гилзем тамом кем. тарафи хонара қатии пара ана и тараф ҳам тамом шид. хира метова ина тарафшам зем пони буд шидак. бисёри бародаро мегуфтанд ки чӣ вақт Сафархон корро буд мекунӣ баъд навор мекунӣ мепартои ранги пешино вори навор намекунӣ ҳами кора айнол. бародаро рост ка ман раҳои дур дан наметавонам ки амра барам қатим як кас камера кунад ё ки ягон каса бугум бия манро камера кунад. бисёри хонаҳо меравӣ инами то буд кардан та дар раҳои дурш дар назар дорам душанбе ёвон кӯлов қирған фарқ надорад ки ҷое ки бошад бисёри хона меравӣ то ҳами гила задан буд карданта то сарда чих мекунанд меистанд нигоҳ карда дигар наворам карда наметавонӣ. рост гап хонадорам гуфта наметавонӣ ки ака хай бибиро ман навор кунам ё ки ҳами телефон қати бигӣ навор кун. ба ҳамин хотир бародаро наворои пешинада тази кор кардан теоркунӣ гилзанӣ ҳамаш ҳаст. ина ҳозир и тараф пони тамом шудагӣ ира нав задагӣ моли лак задагӣ нестай фақат нем параш мондагӣ. ина ҳаяму гилсар ке моли назадем нами тараф мондагӣ тараф худо хоҳад бизанем буд кунем бо навор мекунем чистсавоиша пешкаши шумо мегардонем ва дастгира фаромӯш намекунем бародаро. аму лайкора мемонем ва касоне ки мехоҳанд хайримо кардан дар номерои болои экран мондагӣ менависонем. нашоти нарху наво суҳбат мекунем иншаалло ба вақти ёфтагӣ пас ҳарса мекунем ки хизмати ҳар яки шуморо бикунем бародаро. ина бародаро пони гилзаниро тамом кем лакшам задем лак зарҳалам задемаш. ҳози хона деволаш тараи ҳарҷо тараи алам метова. рост гап вақт надорем ждат кунем ки кай қоқ шава баъдан бо навор кунем бахшишаи ҳаматон. ба ҳамин хотир тезсарак навораш кунам барои ҳозир дар ёвонам худо хоҳад ина тамом кунам насиб намурем зинда бошем худоти инҷи рафта соғ саломат барасем бо обратно фархор мерам. ина бародаро каседам хеле ремонтҳо маъқуле метавонанд дар ватсаби мо бинависонанд нашоти нарху наво суҳбат мекунем ва ремонт ҳам мекунем бародаро. ҳамуна зарҳало рост галагенда метова ки ҷои давом рӯшанӣ мекунад зарҳалош метова. ва касоне дарам хеле ролик дар кора метавонанд бинависонанд дар номерои болои экран мондагӣ фурӯшиам дорем доставка ҳам мекунем чӣ намуд аппарати дар кора метавонем бинависонем бародаро. иншаалло доставка мекунем ба ҳар яки шумо ва дастгира фаромӯш намекунем ҳамун лайкора мемонем видеоро дар имо ватсап подлитса мекунем ва худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад бародаро то наворои ояндаи Сафархон ТВ-ра панотон ба худо.